салом, шумо барномаи ману модарамро тамошо карда истодаед. намоиш чун ҳар вақта аз се гурӯҳ иштирокчӣ ва дубахш иборат аст. дар ин намоиш мо бо чанд савол посухҳои модаронро бо ҷавобҳои кӯдакон муқоиса мекунем. инак дар барномаи имрӯза фотимаю модараш, дар гурӯҳи дуюм Мустафо бо модарҷонаш ва дар гурӯҳи сеюм бошад Фарангиз ва модараш иштирок мекунанд. акнун биёед мебинем кане аз байни онҳо ки ғолиб мебарояд. фарзанди шумо кадом машғулиятро бештар дӯст медорад? фарзанди ман машғулияти дӯстдоштаи ӯ бештар расмкашӣ аст. оё бо фарзандатон бозӣ мекунед? албатта ки бозӣ мекунам. бештар вақте ки аз боғча бармегардам бо онҳо бозӣ мекунем. ӯ кунҷкобиро дӯст медорад? бале, ӯ бениҳоят кунҷкоб аст. мисол аз шумо чӣ мепурсад? бештар саволҳое ки духтар аст, бештар саволҳое ки хӯрок чӣ хел тайёр мешавад, масалан хамирро чӣ хел тайёр мекунем, ҳар гуна саволҳо. ба саволҳояш ҷавоб медиҳед? албатта ки ҷавоб медиҳам. дар назди шумо эркагӣ мекунад? бале, эркагӣ мекунад. ба ӯ бештар пӯшидани кадом намуди либос писанд аст? ӯ пӯшидани либосҳои миллиро дӯст медорад, бахусус чакану атласро дӯст медорад. ки бештар ӯро ба сайру гашт мебарад? падар, бибӣ ё ин ки бобо? бештар падараш. оё фарзандатон якравӣ мекунад? Не, ӯ якрав нест. ӯ бештар ба кӣ пайравӣ мекунад? бештар ба ман пайравӣ мекунад, ба модараш. фарзандатон чӣ орзу дорад? оё медонед? албатта фарзанди ман орзуи духтур шуданро дорад. шумо кадом машғулиятро бештар дӯст медоред? ман расмкаширо бисёртар дӯст медорам. оё модаратон бо шумо бозӣ мекунад? бале, модарам бозӣ мекунад. шумо кунҷкобиро дӯст медоред? бале. модаратон ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонад? ҳа, ҷавоб медиҳад. шумо дар назди модаратон эркагӣ мекунед? бале, ман эркаҳам. ба шумо бештар пӯшидани кадом намуди либос писанд аст? чакану атлас. беҳтарин. ки бештар шуморо ба сайру гашт мебарад? падар, бибӣ ё ин ки бобоятон? бобои падарам ман сайругашт мебарам. оё шумо якравӣ мекунед? не, ман якрав нестам. офарин ба ту. шумо бештар ба кӣ пайравӣ мекунед? ман ба модарам мехоҳам монанд шавам. зуре. шумо чӣ орзу доред? орзуе ки ман калон шавам, духтур шавам. беҳтарин. фарзанди шумо кадом машғулиятро бештар дӯст медорад? вай бисёртар бо кикбокс машғул аст. оё бо фарзандатон бозӣ мекунед? бале, бозӣ мекунем. ӯ кунҷкобиро дӯст медорад? албатта ӯ кунҷкоб аст, дар бораи ҳамаи чиз донистан мехоҳад. мисол аз шумо чӣ мепурсад? саволҳои гуногун аз ҳар соҳа медиҳад. ба саволҳояш ҷавоб медиҳед? то қадри имкон албатта ҷавоб медиҳад. дар назди шумо эркагӣ мекунад? бале, писари ман эрка аст, эркагӣ мекунад. ба ӯ бештар пӯшидани кадом намуди либос писанд аст? писари ман бисёртар либоси сарбозиро нағз мебинад. ки бештар ӯро ба сайру гашт мебарад? ман худам ба сайру гашт мебарам. оё фарзандатон якравӣ мекунад? ҳа, албатта якрав аст. ӯ бештар ба кӣ пайравӣ мекунад? бисёртар ба падараш пайравӣ мекунад. фарзандатон чӣ орзу дорад? оё медонед? сарбоз шудан мехоҳад, вай ба падараш бисёр пайравӣ мекунад. шумо кадом машғулиятро бештар дӯст медоред? машғулият дӯстдоштаи ман кикбоксай. оё модаратон бо шумо бозӣ мекунад? бале, модарам ба ман бозӣ мекунад. офарин писарам, нағз.
шумо кунҷкобиро дӯст медоред? من خیلی بچه کنجکاوم. модаратон ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонад? البته به سوالهایم جواب می‌دهد. шумо дар назди модаратон эркагӣ мекунед? نه من نرکه نیستم. ба шумо бештар пӯшидани кадом намуди либос писанд аст? من لباس سربازی رو دوست می‌دارم. ки бештар шуморо ба сайру гашт мебарад? مادرم با اپم مرا سر و گشت میبرم. آفرین پسرم. نه. оё шумо якравӣ мекунед? بله من اکرم هستم. آفرین پسرم. шумо бештар ба кӣ пайравӣ мекунед? من با پدرم مانند شدن میخواهم. шумо чӣ орзу доред? سرباز شدن میخواهم. زور. مالک. фарзанди шумо кадом машғулиятро бештар дӯст медорад? расмкаширо дӯст медорад. оё бо фарзандатон бозӣ мекунед? бале бозӣ мекунад. ӯ кунҷкобиро дӯст медорад? хеле кунҷкоб аст, дӯст медорад. мисол аз шумо чӣ мепурсад? ҳамин хӯрокро чӣ хел мепазед, чӣ меандозед дар? ба саволҳояш ҷавоб медиҳед? албатта кӯшиш мекунам ки ҷавоб диҳам ба саволҳояш. дар назди шумо эркагӣ мекунад? бале хеле эрка мебошад. ба ӯ бештар пӯшидани кадом намуди либос писанд аст? либосҳои арӯсиро бештар дӯст медорад. ки бештар ӯро ба сайру гашт мебарад? ман мебарам бисёр вақт. оё фарзандатон якравӣ мекунад? бале хеле якрав аст. ӯ бештар ба кӣ пайравӣ мекунад? бисёртар ба ман мехоҳад монанд бошад, пайравӣ кунад. фарзандатон чӣ орзу дорад? оё медонед? орзу дорад ки духтур шавад. шумо кадом машғулиятро бештар дӯст медоред? من رسم کشی دوست می‌دارم. оё модаратон бо шумо бозӣ мекунад? ها مادرم با من بازی میکنه. آفرین. шумо кунҷкобиро дӯст медоред? ها من کوچکوبی دوست می‌دارم. масалан шумо аз модаратон чӣ мепурсед? درباره خوراک میپرسم. модаратон ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонад? ها و سوال‌های جواب می‌دهد. فرنگیجان آفرین. шумо дар назди модаратон эркагӣ мекунед? ها ба шумо бештар пӯшидани кадом намуди либос писанд аст? من کورتای عروسی دوست می‌دارم. ки бештар шуморо ба сайру гашт мебарад? من مادرم با بخو میبرد. оё шумо якравӣ мекунед? ها шумо бештар ба кӣ пайравӣ мекунед? و مادرم مانند شدن میخوام. шумо чӣ орзу доред? من آرزو دارم دختر شوم. دختری خودم. инҷо даври аввали барнома ба анҷом расид. биёед мебинем ки ба даври дуюм кӣ роҳхат гирифт. чунончи мебинем дар даври аввал посухи модари фотима ва фарангиз нисбат ба модари мустафо дуруст баромад. акнун дар даври дуюм мо санҷишро бо фотима ва фарангиз идома медиҳем. биёед мебинем ки дар ин давр кӣ ғолиб мебарояд. ранги дӯстдоштаи шумо кадом аст? سرخ سفید. кадом меваро бештар дӯст медоред? بانانا. аз сабзавотҳо чӣ? پودینگ. кадом намуди гулро меписандед? گل سبزبرگ. шумо кадом фаслро дӯст медоред? زمستان. барои чӣ маҳз ҳамин фаслро? زمستان در برف است. хоҳиши нӯшидани ширро доред? بله. ҳайвонҳоро дӯст медоред? بله. зиёдтар кадомашро? بیشتر خرگوشک را. афсонаро чӣ? ها افسانه دوست می‌دارم. ба шумо модаратон
афсона нақл мекунад? бале, нақл мекунад. ба боғча рафтанро дӯст медоред? бале, барои чӣ? ман дар боғча бисёр дӯгона дорам. дӯсти беҳтарини шумо кист? сафия, қироати шеърро дӯст медоред ё сароидани сурудро? сурудхонӣ. хӯроки писандидаатон кадом аст? ман ошро дӯст медорам. хоб карданро дӯст медоред? ман хобро дӯст медорам. шабона соати чанд хоб мекунед? ман соати 9 хоб меравам. ранги дӯстдоштаи фарзанди шумо кадом аст? рангҳои дӯстдоштаи ӯ ранги сурх ва сафед аст. кадом меваро бештар дӯст медорад? бештар бананро дӯст медорад. аз сабзавотҳо чӣ? аз сабзавотҳо ӯ бодирингро дӯст медорад. кадом намуди гулро меписандад? бештар гули садбаргро дӯст медорад. фарзанди шумо кадом фаслро бештар дӯст медорад? фасли зимистонро дӯст медорад. барои чӣ маҳз ҳамин фаслро? фасли зимистонро барои боридани барф ӯ барфро дӯст медорад ва боз барои ҷашн гирифтани соли нав. ин яке аз ҷашнҳои дӯстдоштаи ӯ аст. хоҳиши нӯшидани ширро дорад? бале, бениҳоят ӯ ширро дӯст медорад. чаҷон дӯст медорам. ҳайвонҳоро дӯст медорад? бале, ҳайвонҳоро дӯст медорад. зиёдтар кадомашро? бештар харгӯшро дӯст медорад. афсонаро чӣ? афсонаро дӯст медорад. шумо ба фарзандатон афсона нақл мекунед? бале, ба ӯ пеш аз хоб ҳаракат мекунам ки китоб хонам, афсона хонам. фарзанди шумо ба боғча рафтанро дӯст медорад? бениҳоят боғчаро дӯст медорад. барои чӣ? чунки дар он ҷо дугонаҳои зиёд дорад. рақс мекунанд, суруд мехонанд, машғулиятҳои хуб мегузаронанд. дӯсти беҳтарини фарзандатон кист? бале, дӯсти беҳтарини ӯ Сафия мебошад. фарзанди шумо қироати шеърро дӯст медорад ё ин ки сароидани сурудро? Сурудхониро дӯст медорад. хӯроки писандидааш кадом аст? оши миллиро дӯст медорад, оши паловро дӯст медорад. хоб карданро дӯст медорад? бале, хоб карданро дӯст медорад. шабона соати чанд хоб мекунад? шабҳо соатҳои 9 хоб меравад. чаҷон дӯст медорам. ранги дӯстдоштаи шумо кадом аст? гулобия бисёртар дӯст медорам. кадом меваро бештар дӯст медоред? ангур, аз сабзавотҳо чӣ? сабзӣ, кадом намуди гулро меписандед? лола, шумо кадом фаслро дӯст медоред? зимистон. барои чӣ маҳз ҳамин фаслро? барф меборад, ман дӯст медорам. хоҳиши нӯшидани ширро доред? ҳа, ман широ дӯст медорам. ҳайвонҳоро дӯст медоред? ҳа, зиёдтар кадомашро? гурба бисёртар дӯст медорам. афсонаро чӣ? ҳа, афсонаро дӯст медорам. ба шумо модаратон афсона нақл мекунад? ҳа, модарам афсона нақл мекунад. ба боғча рафтанро дӯст медоред? ба боғчаам рафтана дӯст медорам. барои чӣ? барои он ки даст меомӯзем. дӯсти беҳтарини шумо кист? сумая, қироати шеърро дӯст медоред ё сароидани сурудро? ман шерхония дӯст медорам. хӯроки писандидаатон кадом аст? шӯрбо, хоб карданро дӯст медоред? хуб карданро дӯст надорам. шабона соати чанд хоб мекунед? шаб соати 9 хоб мерам. ранги дӯстдоштаи фарзанди шумо кадом аст? ранги дӯстдоштааст гулобӣ мебошад. кадом меваро бештар дӯст медорад? ангурро дӯст медорад. Сирама.
сабзавотҳо чӣ? аз сабзавотҳо сабзиро. кадом намуди гулро меписандад? Садбарг. фарзанди шумо кадом фаслро бештар дӯст медорад? Фасли тобистонро. барои чӣ маҳз ҳамин фаслро? зеро ки дар тобистон бисёр яхмос мехӯранд ва овозӣ мекунанд. هیچ کاری. хоҳиши нӯшидани ширро дорад? бале, хеле дӯст медорад широ. ҳайвонҳоро дӯст медорад? бале, зиёдтар кадомашро? гурбаро дӯст медорад бисёр. سرما. афсонаро чӣ? бале, дӯст медорад аст. шумо ба фарзандатон афсона нақл мекунед? бале, нақл мекунам, мехонам. фарзанди шумо ба боғча рафтанро дӯст медорад? дӯст медорад. барои чӣ? бисёр машғулиятҳои аҷоиб мегузаронанд, дугонаҳои зиёд дорад, барои ҳамон аз ин хотир нақл мекунад. بچه‌جان درست درست. дӯсти беҳтарини фарзандатон кист? сумая. фарзанди шумо қироати шеърро дӯст медорад ё ин ки сароидани сурудро? бисёртар суруд мехонад. хӯроки писандидааш кадом аст? шӯрбо. хоб карданро дӯст медорад? не, дӯст намедорад. سرما سرما. шабона соати чанд хоб мекунад? соати 9 хоб мераванд. با فکرم درست. инак даври дуюм низ ба охир расид. ана ин холҳои ҳосилшудаи иштирокчиён. фикр мекунем ки хулосаи худро аллакай баровардед. бале, холҳои фотима нисбат ба фарангиз зиёд шуданд. фотима, шуморо барои ғолибият табрик мегӯем. ташаккури зиёд ба шабакаи баҳористон, ба кормандон ки чунин як барномаҳои ҷолибро ба мо пешкаш карданд ва мо аз иштирок бениҳоят шод шудем. боварӣ доштем ки мо ғолиб мебароем ва ба дигар модаронам мо пешниҳод мекунем ки ба ин барномаи ҷолиб омада худашонро ва фарзандонашонро санҷанд. тамошобинони азиз, албатта барнома намоиши қувваозмоӣ нест, танҳо санҷиши муқаррарӣ байни модару кӯдак аст. биёед шумо низ худро бисанҷед. хайр, то боздид.